Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду ТЖ ҳама каса бардури азиз хелен созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай гӯш кине ки бачаи аҷкидор дар имрӯза навор чира гап безана. Дар имрӯза навор бардури азиз мошин замин рӯи кардаги нестане ки хонаҳои заминӣ гарини бисёрай хонаҳои заминиро гӯш кина якҷо сар мешава. Дута хонаи заминӣ ҳастаи дар ноҳияи Восе, хона ҳастаи дар ноҳияи Данғара, хона ҳастаи дар шаҳри Кӯлоб, квартирои арзонақ ҳастаи дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе, шаҳри Норак, шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Файзобод. Қизиқи видео ҳамие ки дукомната квартира 140 000 сомон ай. Ина дукомната 140 000 сомон ва як хонаи заминаки ҳастай 65 000 сомон. Видео имрӯзаро то охирша тамошо кунен, ҳама нархи навора мефаҳмен. Ва касе ки хона дора, мошин дора, квартира дора, ягон говмол дорен, чизе ки барои фурӯхтан дорен, метавонен ки дар номерои WhatsApp ма бинависен ва барои харидоро рекламаи зуруш мекунам. Дӯстони азиз, як дона лайкира шлопки кандагӣ қадӣ бизанен, касе дар канали мо меҳмон бошен, подписатсия кунен, аҳем видеои мо ягон рӯз ягон чи арзон мехарен. Ана ки мерим устуста. дӯстони азиз, пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам, грузоперевоз ки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино, ҳами территория дар бардро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. Нарх бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардро фақат занг бизанен, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай. Бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, як мегзарем ба як мелони имрӯза, як дона лайки бепул аввал биҷиқ ба далши навора тамошо кишеринар. дӯстони азизам, и квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳраки Мирзо Турсунзода, деҳаи Мавҷ, радиостансия. Духонага квартира дар панҷум этаж қарор дорад, 66 квадратни метр, ремонти хона нав кардагӣ ай. Овсвеч мега ҳастай, уҷратор 100% ай. Нарх бардруи азизам 235 000 сомонӣ мега. гӯшкади шеринар. духонага панҷум этаж, ноҳияи Рӯдакӣ, 235 000 сомон. боварка меарзане ки касе харидор бошен, я номи канали Сауду ТЖ гап занен, арзон мекуна. Агар мошинои 2011 боло боша, метавонен ки болои сум битен, ами квартираи фасони хушура бихарен. ё ба квартира дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Бохтарам алиш мекадай. маълумот чабо дар бара экран нависагим, номерои телефонаш ҳаст, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизам, мегзарем ба дию мелони имрӯза, як хонаи арзони дига модароӣ кардагиян аз ноҳияи Восе. Бо диққат гӯш кунед. И хона десен қарор дорад дар ноҳияи Восе, кӯчаи Аҳмади Дониш. 6 сутиқ заминда дар хона қати калидорош кардагӣ ай. хонара меган нав ремонт кардагием. свеч ҳастай, овуш ба наздикӣ мешава. ҳуҷҷатҳои хона қарор дора. гирди хона маҳкамай, подвал ва катам доштай. нарша бадрои азизам ана 120 000 сомонӣ мега. ина умегем ки хонаи арзон намемони Сауду ТЖ. ина марҳамат, мардуми ноҳияи Восе. занг бизанен, 120 000 сомонида бихарен. фақат гуфтагия ки харидори аниқ занг бизана, бо маслиҳат мекунем. агар мошини астраҷӣ ё мошини дути боша, болои сумам битен мешава. 4 рақами телефоншо мондагим, занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азиз, агар шумо тамошо кардаеса бошен, ана аз шумо хоҳиш мекунам, як дона лайки бепула шалабан қатӣ бизанен ва дар комментария фикрҳои беҳтаринтона бинависен оиди ҳамин видео ва аз куҷое ки хона, замин, квартира шумо дар кораи арзонтар дар комментария бинависен. ма дар арзонтар роӣ кардан, ма барои шуморо арзоноша пешкаши шумо мекунам. дӯстони азиз, боз як апашка гап мезана, баъдаи апашка гап задан, хонаи 65 000 ва квартираи 140 000 да мегзарем. ассалому алайкум модарон ва хоҳарони азиз. мехоҳам ҳар яке шуморо ба кор даъват кунам. кор дар компанияи Faberlic, компания беҳтарин барои занҳо. мо онлайн кор мекунем, яъне аз хона набаромада дар назди фарзандонамон бо тариқи телефон метавонем пулкор кунем. ман бо ду фарзанди хурдсолам аз хона набаромада пулкор карда истодаам ва метавонам ба шумо ҳам фаҳмонам, ёд диҳам корро. ба ҳамин рақамҳои рӯи экран нависед, ҳамаашо пурра карда мефаҳмонам. духтаро ягон ҷои қиynиш нест. аз уҳдаи
این کار هم برآمده میتواند از شما فقط خواهش پول کار کردن دختر، دیگر همش نامنویس شدن و آموزشش از طرف کمپانی همش بی پول است. خواهش میکنم تنها زنها نویسید، برای که کار ما فقط برای زنها است. تشکر زیاد به دقتتان. دوستانی عزیزم خسته نباشید. میگذاریم به چهارم اعلان امروزه. یک خانه دیگه از ناحیه دنقره با نرخی ارزان با دقت گوش کنین. این خانه دستین قرار داره در ناحیه دنقره طرفی راه قرغان زمینای نو دهه سرگزون. ایره کلان 450-500 متر درونتر بوده. 8 сотих زمین در خانه وریمیان که قطعی کلدارش ساختگی ای. ремонт чачхеле ки дар сурат десен коробкаи овсвеч мега ҳасте ҳуҷҷатош қарор сертификат дора. гирди хона маҳкамай қариби хонада мактаб, магазин, масҷид наздик будае. нарша бардури азизам 65 000 сомонӣ мега. касе харидор бошен арзон мешава. соҳиби хона гуфтагие ки илтимос беҳуда занг назанем. бардури азиз касе харидор бошен ба занг бизанем. دوستانی عزیز میگذاریم به پنجم اعلان امروزه. یک خانه دیگه ما دارایی کردگان شهر کولوب با دقت گوش کنید. این خانه دستین قرار داره در شهر کولوب پیش گای شهری لاوی راهی کلان گفتگی 8 сотих زمین در 4 در خانه کردگی بانیا کوخنی در درون شای. ремонт خانه نو کردگیان او سویچ میگه هسته حجتش 100%. بیرون خانه دا آشخانه بانیا حجت خانه داشته. گردی خانه محکمه دروازه چسباندگی قریبی خانه دا مکتب 6 مکتب 53 магазин, балниса, масҷид наздик будае. нарша бардури азизам 300 000 сомонӣ мега. касе харидор бошед бо арзон мешава. дута номарои телефон шамондагим, номарои поёнгишта имо ватсапам дора. касе дар хона дар кораи шаҳри Кулоб занг зада маслиҳат кунед. бардурои азизам квартираҳои арзонда қариб омадесем бо диққат ак хонаи навбатира гӯш кунед. хонаи заминие бардурои азиз. ин хона десен қарор дора дар ноҳияи восе ҷамоати худоёр Раҷабов ғелот мегуфтиянша ба шаҳри Кулоба наздикай. 15 сотих заминда 3 дар хона кардагӣ, ремонти хона нав кардагиай, овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%. гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ, ошхона, баня, ҳоҷатхона доштай. нарша бардурои азизам ана 215 000 сомонӣ мега. касе харидор бошен бо арзон мешава. номарои телефону шаста бардурои азиз да ҳамин номеро ватсап дора. занг зада хонаи арзона аз ноҳияи восе бихарен. ба шаҳри Кулобам наздик будай. бачаёча ховуд набара ки мегзарем ба квартираҳои арзон. ин квартира десен қарор дора дар шаҳри Норак. духонага квартира дар 2 этаж қарор дора 50 квадратни метрае. домои пешина хона ремонти миёна доштай. соҳиби квартира маълумот додагие ки дукомната квартира ана средни ремонт дар 2 этаж қарор дора. қарибишта мактаб, садик, бозор, адел наздик будай. нарша бардурои азизам 140 000 сомонӣ мега. духонага 2 этаж шаҳри Норак 140 000 сомон бардурои азиз арзон мекуна. номарои телефонаш аст. касаи харидори аниқ бошен занг зада маслиҳат кунед. бисёри видеоро тамошо кардам. комментариёда менависанд ки аз шаҳри Хуҷанда мисол квартира бимонен. бардуро бисёр менависанд. ина бардурои азиз як квартираи арзони дига барои шуморо ёфтем. гӯш кунед. касе квартирахар аз шаҳри Хуҷанден. квартира фиши қарор дора дар шаҳри Хуҷанд. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дора. райони Пахтакор ошта будай. домои пешина хона ремонт дора. соҳиби квартира гуфтагие ки срошно як комнатаи фурӯшӣ дар 1 этаж қарор дора. 23 метри квадрате бардурои азиз район Пахтакор магазини Гавҳарӣ. ана ҳамсояи хуб дорем. нархиш 167 000 сомон арзон алиш мекадай. харидоро занг бизанед. دوستانی عزیز کسی تماشا کرده سین. مگذاریم به نهم اعلان امروزه. لایک‌ها را فراموش نکرده باشین که
ин квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, духонага квартира дар 2 метр қарор дорад, 46 квадратни метр. ана дом бардруи азиз новостройкаи чихеле ки дар сурат мебинен, бояд намхед тайёр шавад дом. ози мисол новостройкаи ремонти беруниш мумкин шидаги нест, хай мисол бо дар сурат мебинен. дом новостройка, хона без ремонт, коробка гуфтагиай. соби квартира маълумот додагие ки хонаи беҳтарин золотой этаж, ов свет, канализатсия ҳастае мега. ноҳияи Файзобода нархиш 165 000 сомон арзон мекадай. خریدار عنیق بردرو زنگ بزنین، مصلحت کنین کوارتیر ارزان از ناحیه فیض‌آباد بخرین. دوستان عزیز، میگذاریم با اعلان نوبتی. این کوارتیر داشتن قرار داره در شهر شنبه، ناحیه رودکی، دخانه کوارتیر در 4 متر قرار داره، 47 کوادراتنی متر. دوم بردروی عزیز نوسترویکا، آن خانه bez remont коробка. سوی کوارتیر افتاده که سروشنا خانه در مرکز ناحیه رودکی قرار داره، اورینتیر سفینه. коробка 47 квадратни метр, 4 этаж, дом ба истифода дода шудагӣ, лифт доштаи. нарша бардрои азизам 170 000 сомон арзон алиш мекадай. гуфтагӣ нест хай ба чӣ алиш мекунам, ана 170 000 сомон арзон алиш мекадай. номарои телефонаш аст, харидорои аниқ занг зада маслиҳат кунед. دوستان عزیز، با نواری خانه‌های فروشی امروزه از کجایی که خانه زمینی، از کجایی که کوارتیر روی کردن حرکت کردم برای شما را نرخ نباشه گفتم، فکر میکنم که خیلی نرخ‌های فسان بود. اکثر اینا معقول شید نشید برای دستگیری کردن ما، برای هم پیشروی کانال بچه اچکیدار، اما یاد دون لایک به پلا بجق. کسی در کانال ما مهمون باشین تو زیر مثال اگر پادپیساتسیا کردگی نباشین، فوراتون که ویدیوی ما را یک منشیده تماشا کنین، کانال دا پادپیساتسیا کنین، لایک را خواهش میکنم بجقین و در کامنت را بنویسین که از کجا خانه زمین کوارتیر مثال شما در کارای ما ارزان تر یافته در کانال میمونم. و دوستانی عزیز، کسی تا آخر ویدیو را قطعا چق خدا تماشا کردین، در کامنت رقم 5 بنویسین، من میفهمم که شما تا آخر ویدیو را تماشا کردین. بردروی عزیز، گپ بسیار نمیکنیم تا ویدیوهای آینده. خداوند همه ما و شما را نگهبان باشه، در کجای باشین همیشه سربلند و خانه آباد باشین. خیلی